Салом алейкум мардум. Хубе иншаллоҳ саломат ҳастем. Биё аввал як бор падаркора бинед. Ин иҷара бинед падаркора. Ина наушник, соат, любой чиз нишон дава. Ин соатҳоро юктем бардоро. Ин ҳамаш наушникҳо, повербанкҳо, наушникҳои беспроводной, соатҳо, ачиско, ин ҳамаш бардори азиз падаркай. Хоб, анака тамошо кунед. Барои падаркай полчот кардан чӣ бояд кард? Фарқ надорад бардори азиз худат дар куҷои дар Россияра дар кадом территорияши. Хо Москвада боши, хо дигар шаҳрда. Агар Москвада боши, ба магазина мебиёй иншаллоҳ худат иштирок мекунӣ дар ҳамин чиз. Агар ки дар дигар шаҳрҳои Россия қарор дошта боши, тавассути почта Россия равонут мекунем чиз мегирифтагита ва метавонӣ ки ҳолатан иштирок кунӣ. Омади ай магазин мо якта телефон харидорӣ кардӣ, фарқ надорад кадом намуди телефон харидорӣ мекунӣ. Мақсад Samsung, Redmi, любой чи, фақат телефонои Android. Мисол чӣ қадар мебинед? 6,5-5,000 рубл ҳамин телефон. Ай ҳамин телефон 5,000, 7,000, 30,000, 32,000. Ба Redmi ҳастан ай 12,500, 11,500, 10,000 рубл то 33,000 рублаш ҳастан. Tecno Spark ҳастан ай 7,000 рубл сар мешаванд. То гуфти гапҳо 16,500, 17,000 рубл телефонҳо ҳастанд. Омади якта телефон харидор мекунед магазини Realphone ва соҳиби ҳамин яке ҳамин шарикҳо мешавад. Яке ҳамин шарикҳо мешавад ва дар дери шарик албатта чиқар ки деси инҷа як гала шарикай ай 50 та 100 та зиёд падаркай ва соҳиби як таъин мешавад. Ҳамин шарике ки гирифтӣ ай дуриш чизе биромад ҳамин падаркор любодиш мебурад. Ятиш биромад амо ай худат мешавад иншаллоҳ. Ина чиқар ки мебинӣ ина якум шарик шавӣ кардем. Ин инҷа биромад соат механик. Соати механикӣ будааст. Ин коробка дар десем бардорад. Мисол хеле соатҳои механикӣ любой туш ай шумо мешавад иншаллоҳ. Ина соатҳои механикӣ. Ина дизайношан ёки ин ай ҳам ин хеле соатҳо десена соата хушугиша. Ин хеле соат, ин хеле соатҳо. Ҳамин любой намуд соатҳои механикӣ дар дреи бозӣ ҳастай. Соҳиби як соат мешавад. Иншаллоҳ соата мегирӣ, мерай ба падаркаша. Як телефон харидӣ, якта шарика ка мегирӣ, дар дери шарик чизе биромад. Мисол ниҷа соат биромад, да? Ина мисол якта соат. Ёки ниҷа дигаша мегирем. Як шарики дигаша гирифтем, ина дар дери як шарики дигаш бардори азиз чиқар ки десед. Так, чӣ биромад? Так, браслет биромад бардори азиз. Якта браслет биромад. Браслет мегирем. Салом алейкум, марҳамат брат, хуш омадам. Ина браслет мегирӣ якти дига. Инҷа бо мисол браслетҳо ҳам ҳастанд. Ин любой намуди браслетҳо ҳам дар инҷа мондагием падаркада. Метавонем ки браслет бигирем бурем. Ва инҷа бо ҳастанд мисол наушникҳо ҳастанд падаркада, повербанк ҳастанд. Бо наушникҳо беспроводной соатҳо ҳастанд, ачискаҳо барои телефонҳо ҳастанд. Ҳамин қадар чиз барои шуморо бардори азиз падарка мондагем. Бемалол омода иштирокчӣ шида падаркатон гирифта рафтанатон мумкин аст. Магазини мо дар шаҳри Москва метро Бутырския қарор дорад дар торговый центр Зеленый. Ин ҳозир ма шумо як бор чихе ба магазин омадана рахша нишонтон метиҳем. Худо хоҳад баъд биёед магазин полни ҳама чизоро гирифтанатон мумкин аст. Ҳозир прямо ай виходи метро ма шумо видео нишон метиҳам. Барои муроҷиат карданатон рақамҳо дар рӯи экран биромадагӣ буд. Ҳамин рақамҳода муроҷиат карданатон мумкин аст бардори азиз. Магазинае бардоро телефон хари омадаган я чанд нафаршон инҷа бошад авиакасса чиқар ки мебинед авиакассир билет куҷода арзон шудеста куҷо бирам ҳозир хубтара вигирня ин ҳозир данима мен билет куҷо бирам вигирна бохтар хуҷанд душанбе арзонтара ёфта мешавад баъди 25 прамои рестан душанбе бардоро ина билетон нақш фаҳмидена агар ки ай тарафи Москва ай тарафи Россия хона раки бошен
همین رقمایی که در روی اکران دستین این رقم‌ها مراجعه کنین اویاکسیر جوابتون میاد این بارداری هستن که بلیت‌ها را گرفتگان همین ماه دکبر بردن بافکن دو این ماه دکبر بارداری گرفتن اینا 14 روز اینا بارداری که بلیت گرفته رفتگان و این بارداری ماه فوریه ها فوریه روزی هست وجود چند سوم پروینه 11200 من تلگرام کانالش در اپشن همه اونم بدون تلگرام کانالش در اونجا نرخ نوای بلیط ها همش هست